صبح بخیر دوستانی عزیز. بازار کاروان دایم بین 8 و 9 دروازه طرف تیلو بازار انا نقطه سودا مریم ششم مغازینای ریدی مغازینای شیشگی مرمت از بیرونم چخیلی میبینین در دوران همه نمود لباسای فسانی دوبای و ترکی در اینجا هستای. حوزی اکثر رفته استای در بالا پوشو در کرتای فسان در دوایکو به حد لباسای خوش رو دارن. مرحمت بیاین حوزی عمومی کرده من نشان میتیم با جداگانه همشا نوار گرفته پیشنهاد میکنم. حتما بیاین از اکثر قفان نمونین. خواهند کنم خیلی اکسکلوزیونی بالا پوش کرتای فسان دوایکو انا می نمود لباسای خوش رو خریداری کردن خواهند. حتما مریم بیاین. انا نگاه کنین آخه چقدر کرتاشون خوش روی هم دوبای و هم ترکیه براشون اینا بینین. انا مینودم اکثر رفته است همین کاری دستی کرتای 1900 تومان شدگی باور میکنین. خلاصه اومدن با میبینین دخترکا اعلان акцияи калон рафтестай дар анами намуд куртои дубаи фасон 1500 курта бехабар намонед 900 сомон шудагиай. духтаро марамат ҳам хушруван ина дубаи оригинал ҳамаи ҳами кори дастӣ рафтагиай ҳеҷ намеша шарфошон катян ина расветкоша биненохи бочихи фасонакай 900 сомон дар магазини Мариам бозори Корвон тарафи тило бозор байни 8-9 дарвоза 6 магазин ряди магазинаи шишагӣ аз берунам раҳ доранд. тамошобинам ба осонӣ меёбеншона нигоҳ кунен ҳам пешакаш ҳам пуштакаш анам хе при украшенияи кори дастӣ мана беҳтарин моделай бовар кунен 1.5 та кам нестай лекин иҷада 900 сомон шудагиай. успед кунен сезони туёяй сезони инами идои фасонай тамошобино ина марҳамат бо нархи дастрас куртаи хушруд خریداری کنین. من размеро ҳастая шарфошонкати 900 сомонӣ шудагиай. инчунин дар инҷа дигар борошондам акция рафтестай ҳамаашона арзон кардагиана чизе ки намегирен двойка куртка ҳамаш бо нархҳои дастрас пешниҳод мешава. ҳатман биёен ва духтарако нигоҳ кунен бренди ламиража куртои фасони 1800 сомонаша 1400 сомон кардагиан ина турецки оригинал ино ҳичи намешаванд. хитон медонен ай мода намераванд. нигоҳ кунен чӣ хушрӯай эксклюзивай и пӯшчай духтаро ина пеша бинен чӣ хелай хулас 1400 сомон шудагиай дар магазини Мариам. успед кунен расветкои хушрӯ дора диден сабз дора кабуд дора да кирпични дора сери дора расветкои фасон дора. марамат биёен акция рафтестай бозори Корвон тарафи тило бозор байни 8-9 дарвоза 6 магазин яди магазинои шишагӣ омада натонед нависен доставкатон мекунанд. духтаро бурд мекунен куртои фасона арзон додестиян куртое ки 1800 кам набуд ина 1400 сомон кардагиян. ира бинен хушругии куртора бинен духтаро бовар кунен акцияи грандиозни рафтестай дар анамихе куртои фасони туркӣ 1800 сомон буд ҳози акцияда 900 сомона 900 сомон шудагиай. бовар мекунан як бора гира бинен вечерни фасон анамихе куртои хушрӯ ина иша ишта хушрӯвай иша ишта хушрӯ. касе доставка мехоҳа марамат муроҷиат кунен дарав доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи тило бозор байни 8-9 дарвоза 6 магазини Мариама яди магазинои шишагиай аз берунам дар доран ба ҳазур меёбен. магазина бовар кунен ҳами хеле либосошон хушрӯва иҷада ҳамаи ҳами либосода ҳози акция рафтестай ҳамара арзон кардагиян. ҳатман биёен эксклюзивни анам хеле либосакои фасон аз ин нуқтаи савдо ба осонӣ пайдо мекунен. инчунин духтарако нигоҳ кунен анами хел купра ипекои оригинали туркӣ ки 1600 сомон буд акция рафтестай дар магазини Мариам инора 1200 сомон кардагиян. ина як борак биёенда двойкачара фасониша бинен хитон мефаҳмен бренд виай ҳамқа хушрӯвай ки ира бинен аҷоиб фасонак диден ина марҳамат каседа дар кораи сабука ки хушрӯ ипеки оригинал ҳичи намешава баъд ино ай мода намераванд. марамат 1200 сомон акцияи калон рафтестай омада наметонед нависен хичон доставкатон мекунанд. иҷада нигоҳ кунен да ипек бисёр доранд двойка курта чизе ки мехоҳен ипекгир бошен ипеки оригинал. ҳатман магазини Мариам биёен бозори Корвон тарафи тило бозор байни 8-9 дарвоза 6 магазин ряди магазинои шишагӣ
ва духтаро нигоҳ кунед, анамин намуд шифонпонбахтои 1500 Дубай дар магазини Мариам 900 сомон шидагай бо ҳами қаглои хушруш бисёрай ҳозимаш мода нишон метам расветка бисёр доранд. Ҳамаш ина духтаги тайёрак 900 сомон шидагай оригинал 1500 кам намедодан. Ира бинен охи чихе хушручанд. Ино ҳамаш комбинированияна бархитай кати шифон комбахт якҷоя шидагай. Бинен чихе хушру размеро ҳаста. Марамат биёен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 8-ум 9-ум дарвоза 6-ум магазини Мариам ряди магазинои шишагӣ. Духтарако бовар кунен айпеш аҷоибота. Ино ҳеч намешаванд, сифатҳои олӣ доранд. 1500 сомон кам набуд. Ина ҳози боша аксияда 900 сомон шидагай. Ина бинед аз наздик нишонтонисим биненда сангчоша, ина бархча хитон мефаҳмен. Бархтои оригинали регал кати тайёр шидагай. Шифонпонбахтошам понбахтои қиматияй духтаро. Мана омаден бо як бор муқоиса карда бинен нарх навора маъқултон мешава. Духтарако анами киртоора даётон боша 1500 буд. 1500 сомон мефурӯшанд. Турецки оригиналои якум сортай. Леки ҳози магазини Мариам да акция рафтестай чанд сум каден? 800 сомон кардагиян. Ҳамаи размерош ҳастай. Нигоҳ кунен. Сифаташ беҳтаринай бовар кунен. Як борак биён хитон бо пӯшен бинен агар ки мисол хоҳен гирифтан. Леки агар омадан натонен нависен доставкатон мекунанд. Ина 800 сомоне ягон ҷода 800 сомон нест ами модел. Лекин оригинала дар ин нуқтаи савдо 800 сомон мегирен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 8-ум 9-ум дарвоза 6-ум магазин Марамат магазини Мариам ряди магазинои шишагӣ. Духтаро иҷара биненда иҷада болопӯшо ҳастай, двойко ҳастай. Ҳамаш да акция рафтестай. Инора чанди кадагия? 2500-дан аз 2000 кардагиан ам палто. Ана палтоора диден 2500 буд. Аз 2000 шидагай? 2000 шидагай духтаро. Ана палтоҳош беҳад хушрӯ. тамошобинони азиз, анамин намуд палтои кашмир 2500 сомон буд. Беҳад хушрӯвай бори Туркия, беҳад фасонакай кашмир. Ира ма плаша нишон дода будам. Ина нигоҳ кунен палтоша бинен чихе хушрӯ. Ҳози акция рафтестай магазини Мариам да ина аз 2500 1500 кардагиян. Дига узороша мастай биненда чихе фасонай бои гуфти гапо необычный эксклюзив. Марамат биёен. Мана и узоршам аст беҳад хушрӯ. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 8-ум 9-ум дарвоза даян 6-ум магазин ряди магазинои шишагӣ хушрӯгиша бинен охи. Мана рақамашон аст дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар марамат муроҷиат кунен. Мефаҳмонанд тона пурра доставка низ доранд. Иҷада куртко да кирто да ҳама чи да акция рафтестай. Успед кунен биёин харидорӣ кунен духтаро. Шабинони азиз, магазини Мариам да акция рафтестай нигоҳ кунен. Анамин намуд плашовкои фасоне ки 1500 буд. Ҳози 1000 сомон шидагай нигоҳ кунен. Муқа хушрӯай чанд намудуш аста. Ҳамаи ҳаминора 1000 сомонӣ кардагиян. Марамат каседа дар корай ҳатман биёен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 8-ум 9-ум дарвоза 6-ум магазин. Мана нигоҳ кунен ряди магазинои шишагӣ 6-ум магазин иҷара бинен. Чихе болопӯшои хушрӯ доранд. Ҳамаи ҳамин молошонда молои Дубайай, Туркияй ҳамаш дози акция рафтестай. ҳамаша арзон кардагиян. Нигоҳ кунен кожаный ҳастай. Чизе ки дар корайтона аз ин бо дарозошам будай диден. Чанд намуди дига плашо ҳастай, костюмои джинс ҳастай. Баданаи жимпиро оригинало турецки оригинали якум сорт 800 сомон буд. Ку ҳозир чанд шид? Ҳозир 500 сомон шидагай. Тамошобино мана 800 сомона 500 сомон шид. Мана турецки оригиналшай чандта расветкай. Ма рақамашонам мемонам дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар марамат муроҷиат кунен. Агар омадан натонед нависен доставкатон мекунанд. Грандиозная акция рафтестай тамошобино дар магазини Мариам нигоҳ кунен. Анами двойкачое ки 400 сомон 450 сомон буд. 280 сомон шидагай ҳами хушрӯванд. Мана оригинал бори эксклюзив оригиналои якум сорта. Иҷада ози чанд намуд дора. Ибрукошона бинен охи чихе клёши фасони хушрӯвай. 280 сомон да шумо дар ягон ҷои моделора ин нарх намеёбен духтаро. Лекин биёен магазини Мариам да акция калон рафтестай. Анам хедвойкачо
бачаҳои фасона бо нархи дастрас метавонанд ки харидорӣ кунанд. Инам дошам 280 сомон. Мана ин қафо будагишам бинен чӣ хел хушрӯй. 280 сомон. Ҳамаш 280 сомон. Ин двойкачо ҳамаш двойкаҳои қиматиянд. Марамат. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 8-ум 9-ум дарвоза даян. Ряди магазинҳои шишагӣ, 6-ум магазин аз берунам дар ҳастай. Магазини Мариям нигоҳ кунед. Инами двойкаҳо ҳамаш ина диден инамино ҳамаш нархошон 280 сомон шудагай. Ҳатман биёин як бор борошона бинен.